Аминҷон Шукӯҳӣ. Ба ту ман дил намебандам. Чӣ ҷои шубҳа кардан, дар ҳақиқат ҳам ту зебоӣ. Аҷаб не ин ки дар ҳусну малоҳа дури яктоӣ. Ту маҳбубӣ, ту дилбандӣ, ту ширинӣ, ту барноӣ. Ту нури чашми биноӣ, чароғи маҷлисороӣ. Ба ту ман лек асло дил намебандам, намебандам. Агар бандам, диламро аз даруни сина мекандам. Ту ҳайрон мешавӣ аз ин сухан? Не, не, машав ҳайрон. Ба ман як гӯш бинмо, як ба ин гап зеҳни худро мон. Барои бахти худ шояд ки бо ман мешавад тобон. Ту мехоҳӣ-мӣ гардад ногаҳон оилаи вайрон? Ба фикрам, ҳеҷ инро ту намехоҳӣ, намехоҳӣ. Агар хоҳӣ, дар ин давру замон бешубҳа гумроҳӣ. Ба гирди пурзи неъматҳои дастархони пурнурам, ҳамеша бо зану фарзандҳои хеш масрурам. Насозад то маро дар оила нону намак кӯрам. Аз ин дам мекунам ишқи туро рад, дор маъзурам. Агар инро ту мефаҳмӣ, намеранҷӣ, намеранҷӣ. Агар ранҷӣ, дар олам дар ҳақиқат кони беганҷӣ. Намехоҳам бигиряд он касе, ки ҳамдамам гардид. Ба ман дил басту дар роҳи ҳаётам ҳамқадам гардид. Рафиқи меҳрубони шодию дарду ғамам гардид. Даме ки ҷояш омад, бар ҷароҳат марҳамам гардид. Хиёнат бар чунин ёре, чӣ бедардӣ, чӣ бедардӣ. На танҳо ин ки бедардӣ, зиёд аз ин ки номардӣ. Ба фарзандони худ бо шодӣ гар ман дил намебастам, чу зарпечак ба боғи зиндагӣ ноҷоя мерастам. Вале ман баҳри фарзандони худ то будаму ҳастам, намоям бо вафодорӣ ҳар он чӣ ки ояд аз дастам. Ба ин дар пеши виҷдон қарздорам, қарздорам ман. Ба назди ҷамъият ҳам ӯҳдадорам, ӯҳдадорам ман. Макаш, эй гул, маро бо ҳусни худ бар хонавайронӣ. Пушаймонӣ надорад суд, охир нағз медонӣ. Биё, мо такя месозем бар ахлоқи инсонӣ. Чаро оқил кунад коре, ки боз орад пушаймонӣ? Ману ту дар муҳаббат ҳамсафар асло намегардем. Агар гардем, мо мисли кулуху хок бедардем. Намехоҳам, ки бинад зарраи ғам чашми ҷодуят. Набинад офате ин қадду басту ҳусни дилҷӯят. Дари бахту саодат во шавад рӯзе, ки бар рӯят. Агар хоҳӣ, хабар бинмо маро ҳам дар шаби тӯят, ки дастатро бо меҳри додарона сахт бифшорам. Барои келини нав як қадаҳ пур карда бардорам. Дар оғӯши диёри номдори нуқрабардӯшам, ба ғайрат мисли оби чашмаҳои соф меҷӯшам. Вале дар назди ту чун ҳайкале албатта хомӯшам. Дари дилро барои ишқи ту дониста мепӯшам. Маро бо ин агар ту таъна созӣ, таъна кардан гир. Насозам ҳеҷ парвою нахоҳам гашт домангир. Ту ҳангоме ки фардо бо шарофат мешавӣ модар, ба фарзандони худ бо меҳрубонӣ мешавӣ ёвар. Ту он дам дар ҳақиқат аз таҳти дил мекунӣ бовар, ки шаҳди хонаву дар аз тамоми шаҳд ширинтар. Маро он дам аҷаб не. Сарзаниш ҳаргиз намесозӣ. Ба даври худ, ба бахти худ табассум карда менозӣ. Чӣ ҷои шубҳа кардан, дар ҳақиқат ҳам ту зебоӣ. Аҷаб не ин ки дар ҳусну малоҳат дури яктоӣ. Ту маҳбубӣ, ту дилбандӣ, ту ширинӣ, ту барноӣ, ту нури чашми биноӣ, чароғи маҷлисороӣ. Ба ту ман лек асло дил намебандам, намебандам. Агар бандам, диламро аз даруни сина мекандам.